ба саг нон додаму саг моилам шуд, нигаҳбони тамоми манзилам шуд. Нигар фарқияту инсону одам, ба инсон ҷон додаму қотилам шуд. Ман ростига бародарои азиз, ман гуфтам ҳамин видеоро накунам, не ки бо нагумам намешавад. Ака худованд худаш десай ки бадай, ки хубай, не ки ҳар кас наметавона вақте ки аяҷон нону намак хӯрд, дар қадри ҳамун намака намедона ҳар кас. ҳар мардак намедона қадри намака, қадри намакдона туф карда мебуроя мерава. Акай баро ма гапа зиёд намекунем, ягон майда зик наша, барое ки мега ки аҷаб номардҳо дорад замона, ба сар тоқӣ, ба дил феъли занона. Ба наздат гап зананд чун шоирона, хабарат мебарад хона ба хона. Абдурозиқ, додари азиз, вақте ки худованд худаш ризқи ҳар бандара худованд худаш метавонад ки сабабгори ба қуллаҳои баланд расидани ту, албатта ки акай берӯз буд, сабабгор буд. Бояд қадри устод беъзи меҳри падар мегӯянд, ин устоди ту ҳисоб мешавад. Вақте ки ту дар бозоро мегашти, ин мардак дид, туро рафт дастгирӣ кард. Ҳозир ман видеои туро тамошо мекунам, ту ягон хека мезанӣ, мегӯяд ки ва ин хека дар рӯи ман рафт, мара аз қишлоқ чӯбон овард, исӯсӯ. Ин гап хатое додари азиз. Барои ҳамун мардак ҷандар курай. Ту ба суми ночиз ки вай пул чирки дастай оврӯ, ту номуста фурӯхтӣ, виҷдонта фурӯхтӣ, ту бародарота фурӯхтӣ. Ҳайф, бовар ка ҳайф. Вақте ки ҳар мардак вақте виҷдони мардакӣ дора, вақте ин видеоро тамошо мекунад, видеои якай барона тамошо мекунад, ҳамхали вақте виҷдон дошта боша, ҳамхали як гап мега, видеоро накунад, як гап мега. Не ҳар касе видео якай барон тамошо карда гай, як гап мега, вай хулосаша худаш мебурора ки ами месӯзада, як гап мега.